салому алайкум бинандагони азиз. Ин лаҳза ман як чанд маълумотҳоеро пешкашатон мекунам, ки аз шуниданаш илоҳӣ тоба мегӯед. соли 2009 баъд аз ҷашнвораи Абу Ҳанифа Номон ибни Собит дар Тоҷикистон як қатор давлатҳои халиҷи Форс хостанд ба Тоҷикистон кӯмаки башардӯстона кунанд. Яке аз ин давлатҳо Қатар мебошад, ки аввалин шуда ба мо кӯмаки худро дареғ надошт. масҷиде, ки дар шаҳри Душанбе айни ҳол сохтусоз шуда истодааст, калонтарин масҷид дар Осиёи Марказӣ ба ҳисоб меравад. сохтмони ин масҷидро соли 2009 бо иштироки президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санги асос гузоштанд ва пас аз 2 сол, соли 2011 сохтмони масҷидро пурра шурӯъ намуданд. дар ин масҷид, ки шумо дар навор мебинед, 120 000 нафар намозгузорон метавонанд яку якбора намоз гузоранд. масҷид дар масоҳати 12 гектар сохта шуда, иборат аз таваққуфгоҳи мошинҳо, китобхона, музей, меҳмонхона, толор барои амру маъруф ва ғайраҳо мебошад. дар таваққуфгоҳи ин масҷид зиёда аз 4000 автомошина метавонанд якбора таваққуф кунанд. сохтмони ин масҷидро як шахсе аз давлати Қатар маблағгузорӣ намуда, тибқи маълумотҳо $70 миллион амрикоӣ пардохт кардааст. аммо бо ин маблағ сохтмони масҷид ба итмом нарасид. қисман аз ҷониби Тоҷикистон маблағгузорӣ шудааст. тибқи нақша соли 2019 дар ҷашни истиқлолияти давлатӣ масҷид ба истифода дода мешуд, аммо бо сабабҳои ба мо номаълум нашуд. ин буд дӯстони азиз маълумоти хурди мо. То маълумотҳои дигар шоду фирӯз